ассалому алайкум тамошобинони канали ТВ Симо. Инак ба таваҷҷӯҳи шумо як хоҳишу дархости худро мехоҳем берасонем. чӣ тавре ки шумо огаҳ ҳастед, онҳое ки бо мо обуна ҳастанду ҳамарӯза аз маводҳои нашрии канали ТВ Симо дар шабакаи YouTube дидан мекунанд, хуб огаҳӣ пайдо карданд ки мо пайваста талош мекунем то маводҳои ҷолибу албатта гузоришу хабарҳои навин ва барномаҳои рангинро барои шумо пешниҳод карда бошем. дӯстони азизу арҷуманд, бояд якчиро ба диққати шумо бирасонем ки аз рӯи мушоҳидаҳои мо бармеояд ки ҳамагӣ 30% тамошобинони мо, онҳое ки аз маводҳои нашрии мо амрӯза мебинанду мешунаванд, ба канали мо обуна шуданд. боқӣ бештар аз 70% дигар онҳое аз канали мо дидан мекунанд ки обуна нашуданд. дӯстони азизу арҷуманд, нашри ҳар як барнома ва ҳар як маводҳои ҷолиб аз худ харҷу хароҷотҳое дорад. мо барои он ки сифати пахши маводҳои мо беҳтар бошад, хубтар бошад, мо барномаҳо, гузоришҳо, хабарҳо ва суруду оҳангҳоеро ки ба дили шумо наздик аст тавониста бошем пахш кунем. Пас аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки барои дастгирии мо ба канали мо обуна шавед. Обуна шудан ки аз шумо ҳеҷ маблағеро тақозо ё ин ки талаб намекунад. Танҳо ба канали мо ворид шавед, дар саҳифаи ҷустуҷӯ номи каналро бинависед ТВ Симо. Баъд аз он ки ба канали мо ворид шудед, пахш намоед подписатсияро. баъд аз он ки шумо подписатсияро пахш мекунед, албатта шумо ба канали мо обуна мешавед, яъне аъзо мегардед ва ҳар як маводҳое ки мо нашр мекунем, албатта баъд аз он ки зангулачаро низ пахш мекунед, аввалин шуда ба тариқи шабакаи YouTube ба шумо дастрас мегардад. дӯстони азизу арҷуманд, аз ҳамаи шумо азизон, онҳое ки дар дохил ва хориҷи кишвар моро ҳамроҳӣ мекунеду бо канали мо ҳамроҳ ҳастед ҳамеша, онҳое ҳам ки обуна нестанд ва лекин аз маводҳои нашрии мо ҳамарӯза дидан мекунанд, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шавед ва лайк гузоштанро дар зери видеоҳо ва навиштани назариёти худро низ дар комментҳо фаромӯш накунед ва барои дастгирии мо бозам ба диққати шумо мерасонам ва хоҳиш мекунам ки барои дастгирии мо, барои пешрафти фаъолияти мо, барои он ки мо тавониста бошем ончеро ки шумо мехоҳед баҳратон пешниҳод кунем, лутфан ба канали мо обуна шавед ё бигем ки ба канали мо подписатсия бикунед. дӯстони азиз арҷуманд, ин буд муроҷиати аҳли дастандаркорони канали ТВ Симо дар шабакаи YouTube. умедвор ҳастам ки шумо моро хуб дарк мекунед ва барои дастгирии мо босам беҳтару хубтар, бештару олитар бо мо ҳамроҳ хоҳед буд. аз ҳаматон сипосгузор ҳастам. бо канали ТВ Симо ҳамеша ҳамроҳ бошед.